او қадар одаморо ай Москва дис мезанӣ миёй дар далершо бой метӣ. Емби марда ки хай биги ташкил ки чумор ягон кас набромадай на суми билетм рӯй кардай на билетм рӯй кардай. Намеброям канали модаем батл намеброя. Далершо мегум ку далершо мезани финал мегзари. И проблема мистер хая ки тайёрӣ надидай. Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, кадой мехоҳам 20 сомони кор кунам поёндаи номераи аз телеграмшон ҳастем 20-маро мефаҳмонам чӣ хел кор кунен ва бародарои гиромӣ и барномаи комментҳое ва мо имрӯз комментҳоро мехонем ҷавоб метем ва тамом ҳам кора ҳам қадар ақлмон мегирам ка кора мекунем. Аллоҳ нигаҳбон гуфтае даф кунин ёра батлерои созамонен ба худо дам бигирем. Прен намоз пумоз тархом чӣ кор мекунем деҷа. Аллоҳ нигаҳбон айсад дромадай ай батл кайф мекардай. Шомурод Эгамбердиев гуфта акай доди худо батли далершо кай меброя. Насиб намеброям канали модаем батл намеброя. Барои чӣ? Барои нафаро намеброремш. И батли мо нест. Батли далершо чера медонам кай меброя. Абдуллоев Саид гуфта барномаи комментора бирор айда чей брат? Барнома чей? Ёки ҷада картес ча круто гирифтай. Нахоҳам хай коммента бигирӣ. Хай мардак мумкина дига гуфтай ки хай бирори. Бегиҷанов Исроил гуфтай салому алейкум, я честно говорю со стороны смотрю. Далершо много говорит что-то как попало. Что как попало. Он с кем выйдет батл, начинает лезут к Степу. Был бы на место Искандер, то есть Степу. Степу. Чё, брат? Поговорит на таджикский, пожалуйста. Please speak in Tajik. В общем, хиткам, брат. Далершо гнат бисёр мекуна. Яке аз стилоша меай ва и чиз барои батла нормал неай. Чизе мега намега бошаташа мехраку мебранш. Бабо калона мегира. Хай в общем, бай далершо ай. Кайф тиҷей гуфта доди худо сразу дар фикри камераи акай еврей. Чи? Худо сразу дар фикри камераи акай еврей. Ё слишком тупой шидагим. Ёки картесов бародарои хича комментоша мегира. Амир Темиров гуфта акай худо сар раги сари шрека. Калонай барои аму. Мегум ку ё ма тупой шидагим. Он мега это тупой буди. Чӣ каментай? Сафар Ашур гуфтае охие батли рали ки ленда монен и батлои гудакода дар кор нест. Гудакода. И каменда ҳич гуфта намешава мардак мухлиси ленда рали кай батли ваёра мехоҳад, но дар репортал чӣ гуфт мехоҳад? Батли ленд ралик дар канали Мирзошоу мешава бародаро. Чтобы бихоҳен тезтар шава, бидроин просмотрои Мирзошова зиёд кунен, чтобы вай мардакам бина ки ҳама батлшда доранд, бидроян батл ташкил кунанд. Дар ин батли далершо, батли ралик лен намеброя, барои ки мора зурмо намераса хе батл ташкил каранда. Реперои теҷика гуфтае ба худо ма боварӣ борм агар мистир тайёрӣ медид 1000% далершоро мезад. Ба ухалид тайёрӣ далершо. Ман боварӣ дорам агар девол набошад параша мебинем бародари гиромӣ. Инамёз ту мара ба телефон тамошо дорӣ не ки сеҳру ҷодо ра бибине ки ман худма ба камера сёмка кардагиам. Тозинам хеле гапо гуфтӣ. Хай аму батла меай тайёрӣ бинӣ мезанӣ, тайёрӣ набинӣ мезананад. И проблема мистер хая ки тайёрӣ надидай. Реально уже ира оправдания кофта намешава.
вай тайёр набуд. Батлда тайёрӣ мебинӣ вақте воима кадӣ хоб мумкин ки миср хера гапм сахт расаноӣ буда бояд мотиватсия шава ки мужик мо ай пушти мо боварӣ туда доштем ки ту мезанӣ мо гуфтем мистр хе мекуна далершора неки мутаассифона мистр хе тайёр набуда айру телефон хонда туй дошт бовар кунед одами зан нагирифта мумкин бидона одами зан гирифта баъди туй ғайри дахона шишта ич кона мекунӣ ту ҳафтаи дахона шини биги текст аз ёд ку ӯ палбон занад навкелинчака хай корбори хонара ёд мегира ӯ 24 соат хайти нест ку поэтому оправдание шида наметавона ки баъди туй ҳамин текстера аз ёд кардем боша ку чай буда 3 рӯз аз ёдш мекунӣ ҳамин аз ёд кардем шида 3 рӯз аз ёд мекунӣ просто и бемасъулиятӣ ном дора безответственность вақте ӯ қадар шумиха создават мекунӣ ӯ қадар одаморо ай москва дис мезанӣ миёй дар далершо бой метӣ представед ки дар далершо бой метӣ ки далершо мостай каждый одами камтарак батлер соя далершо задагиай ки задагия далершора простой пример эдвард задагия делай задагия далершора хай бакала намегира но задагиай ду бор задагиаиш бастер задагиаиш басшамка кадоме ки финалист далершо задагиай далершо мегум ку далершо мезани финал мегзарӣ ҳамин далершо назади финал намерай барои ҳамун бародаро и оправдание намешавад бояд тайёр набуд афандиам девол набошад пара мебинад эшон бачаи сағира демона кадумеяй сағира полностью хотай отат бидона агар ту ёки отат эшон бачаи ин маънош ки ту бачаи ёки ту акай диқдо акай шаҳбоз батл мекунӣ шоне мисли хати мақсад не ки шоне мисли батл кардан мо қадар тайёр мебинем мерам намебинад тайёрӣ баъд диттоай мерам намекунам насимзода тоир акай диқдои харобак шай ку мевараи кия я бори дигар батлш буро мавер ай маверай насиб ка боша вай хоҳиши батл дора мавер гамел ва фикрам чиомона сар мекунем дута дивизион ташкил мекунем як дивизионашда сум метем як дивизионашда бачакое ки нав реперан ёки знаменити нестан вообщем ваёда сум наметем ваё барое ки сум гирам бояд в течение 3 моҳ дар топ 5 дим дивизион бироянд баъд ай дим дивизион якум дивизион мегзаранд уҷа ҳар як рейтингшон 300 сомонӣ плюс шидан мегира ҳамунҷода иштирок мекунанд не ки ҳозирашда ҳарчун дим дивизион данд дар якум дивизион киё метавонанд иштирок кунанд дар якум дивизион як чор финалистои батлери соли 2020 ҳамун кадме 1-4 ба фикрам 1-4 рӯз рафтагӣ буд ҳамаш метавонанд иштирок кунанд ёки 1-8 буд ҳол мебинам каждый рейтинг плюс 300 сомон мисол агар рейтингаш 10 боша 10 кас задагӣ боша барои 11 одама батл мебироя ку агар ҳамун 11 одам бизана 3300 сом мегира 12 одам бизана 3600 сом хе рафтан мегира вообщем хеле ӯ сол ами сол моҳи январ ами кора кардем плюс 300 сомонӣ из-за того шо ки мо дивизион ташкил накарда будем камтарак зурмон омад барое ки бачаҳакое ки якум бораи микрофон мехабанд 300 сом гирифтанд бюджетмон камтарак ларзондан вақти дивизион ташкил мекунӣ ӯ одам бачаҳакое ки оли наметавонанд шапошап мекунанд топ 5 дим дивизион в течение 3 моҳ меқапанд баъд якум дивизион мегзаранд хай уҷада баъд сум мегира барои мо ҳамин правилара изменид ҳамин кардем ки 2 дивизионш кардем мс максимум акай дохта ждат дорем батла петербургда чун мо ягон кас набиромадай на суми билетм роҳӣ кардай на билетм роҳӣ кардай чун шоу кадестаям мби марда ки хай биги ташкил ку билет милетав қадар вой 10 ба 1 ман худам 10 касм барои тара ташкил ку билетчара бихар хай ягон чӣ бо ташкили пашкили давҷа кун меган давҷа ошҳои узбекский бисёрай мерем ош пош мезанем ош ба 1 мезанем хеле картоф ба 1 мезанем хеле кадан мегем ман рӯзи батл бо 10 ба 1 мезанӣ насиб
Насимзода Тоир, ами Эллен тарафи ҳақ нест. Бародаро, ё нашод судействои батл як чиза фаҳмонамтон. Батл критерия дора. И маъноро надора ки общее впечатление шумо мисол якм раундш такси бебуд не ки дем раундш гапош мада маъқул шид вайбрид хеле гап нест. Якм раунд а 1 то 5 бала оценка метан, дуюм раунд а 1 то 5. Баъд ҳамуо ҷамъ мешаванд, баъд холи асосӣ меброяд. Ваи бо мегумтон общее впечатление ки шумо ай баъд тамошои батл мегирен, ин маъноро надорад ки вай судя ноҳақӣ кард. Вай чиста критерияро нигоҳ карда, мисол якм раунда нигоҳ мекунад, очко метавад ки ба якм раунд, мисол дар якм раунд ин и 5 гирифт, и 2 гирифт. Дар дуюм раунд и 3 гирифт, и 4 гирифт. Значит якм раунд из-за того, что крутой баъд баромад кард, якм раундш дуюм раунди ирам пушонд. Из-за этого мумкин ки дар назари шумо инакда ноҳақӣ битовад, но критерия дар батл обязательный чизай, барое ки бисёр батлои нофаҳмоиё мешаванд и айрӯи бекритерия будананд. Бисёри батло бисёрш мисол маслиҳат вақте намекунӣ ки дар якм раунд ба минус бихони ё ки ба дуюм раунд чӣ кор кунӣ ку ардалаш мехонанд, ба судярам общий наметавонад, ба общий впечатление метавад. Ано ардалаши кард ку вай бояд ки муштари дар худаш общий чизе маъқул шид амура бита, а фикри шахсии вая шумо даррафта ноҳақӣ кард хеле лучи любой вақт батл дар критерия монен, по критериям судит кунен, ягон нофаҳмоиё намешава ва чи проблема мешава бреналш кунен. Азиз тексти Эдварда хонд ку Смолник. Дар батлшон Эдвард Смолника мега номша дар бари номи маддид хиёл кард фит мондианша. Яъне Смолник мавера дар батл мега ки ин номша дар бари номи маддид хиёл кард фитай. Значит и гапа дар батли дар лигаи Сен Тайсон Эдвард Смолника гуфта будай ва Смолник гап маъқул впечатлятш кардай гирифта дай гуфтаеш хай иша шумо суд мекунед, мо намедонистем, барои баъд ин лигаи мо нест. Дар уҷа чӣ гапе гуфта боша биёд дар иҷа ҳамун гапҳои дига каса бига, мо бехабарем, барои ки ҳама майворо тамошо кардан паши невозможно. Баъд судиёи батли морам судиёи батли лигаи Сен нестанд, барои ҳамун ягон чӣ надора, агар айрӯи хол бигӯй павлият намекунад. ғариб ки ҷае гуфта акай доди худо ҳамин качествои батл зури бад аҳсан ҳамин рекламата качествени кун зур мешавад. яке аз решениҳое ки ман бировардам дига софсавдо реклама намекунем, комментария нем бародар шид. Реально шарти софсавдои хеле бояд видео 10,000 просмотров в течение 10 рӯз бигира, баъд сумта метад. Хитон десем пасем ки мо 10,000 намегирем ва фикр кам гуфтам по-любому хам намегирем, чӣ бефоида амро реклама мекунем. Барои ҳам дига мо софсавдо реклама намекунем ва мегӯм ку яке аз мотиватсияое ки мо софсавдо реклама накунем, комментария нем бародар шид. Яъне рост мегам, мо қадар шапошап дорем качество, но софсавдо ӯ рекламаро моро наемона дига хел кунем. Мега именно бояд нохелӣ кунам, сари кала нишон битиву, пусти сафедшидагия нишон битиву нам хелӣ гуфт як хелиш мега ки ман авқот хӯрдасам мебинам мера дилам беазур мешавад. Ами рӯзи борад бародар авқот хӯрда батл тамошо ки дига дил беазур намешавад. Хай агар дар хондани батлеро дил беазур шава, иша ман ягон кор кардам наметавонам брат. МС гуфта бадбахт ай Аллоҳ битарс. Фикр мекунам ҳозир ман метавонам хеле любой чӣ бигӯм ки метарсам, но мутаассифона кирдорое ки мо мекунем, рафторое ки мо мекунем, ин натарсиданро нишон медиҳад. Бигирен любой чӣ дар комментария бигӯен, леки як бор зиндагӣ хита нигоҳ кун, мусиқӣ гӯш мекунӣ, чизеро ки требовад мекунанд иҷро намекунӣ. Рутсиё намозам намехонӣ, хай просто мехонам. Барои ҳамун биёд ту битарс. Худованд ҳамона ҳидоят кунад. Аюбчик офишал гуфта акай доди худо фикр кун и дар якум батл ихе кард дигарушам мекафона мошни бад. И комментария ман хонда будам, и азик 08 мега, яъне бисёр бачаҳо хоҳиш карданд ки азик 08 бигзаронен, ягон хел шансаш буден ки чӣ бигзарона. Марҳамат азик 08 тра даъват мекунам ба дуюм дивизиони батли моҳонаи рептиҷей.
яъне мо ҳар моҳ батл мекунем як моҳда 30,000 сомонӣ ҷудо кардем аз хати спонсоро чахшах дорум ҳамун 30,000 сомона батлерода метем яъне плюс 300 сомон плюс 300 сомонам хеле ва тра даъват мекунам дар ҳамуҷа тра гамела боки буд мавера ҳар сетона даъват мекунам ки дуюм дивизион да иштирок кунен в течение 3 моҳ то 5 да биромаден якум дивизион мерем уҷои сумгирира сар мекунем ва барои чи гамел оли батлаш набиромадай судиёнро хоҳиш кардам ки ҳам гамела бигзарон барое ки гуфтан ӯ батлое ки нами 4 та батле ки гузашт агар сравнивать кунем просто мега гамела не повезло ки соперникаш сахти бад буд а так мега ӯ и автоматически бояд то якчора мерафт ба ҳами чи стилиш ба ҳами таланташ не ки мутаассифона ҳами хелае жеребёвка ҳами хелея ки нам хели ситуатсияода меғалта мисол ду командаи сахт ишиша да 1:16 мепарона як командаи сист то финала мерава ям хелея ки и уже судба меган и чиза барои ҳамун ҳар сетона даъват мекунам да батли моҳонаи рептиҷе исфандиёр хасанов гуфтай барои чи хасанов гуфтам ки эйч хе хонда мешава эйчи холи хе хонда мешава салому алейкум ака доди худо ака номеро табте ачи пирсимад 939 22 87 96 дар телеграм навис любойчи пирс яки аввал я чизак дорӣ мекунем медори рексаса мекунӣ баъд саволда ҷавоб медиҳем ва бародарои охирон комментария буд ва фикр мекунам чи саволе ки доштен ҷавоб додам ва кадоме ки хиёл мекунад савол дораву ҷавоб дода наметавонам марҳамат ягон саволи бақуввати қинди приколни бинависен чахшах кунем